Самандар. Лабай, лабай. Ман медонӣ, чӣ хоб дидам? Чӣ хоб дидай? Хоб дидам, Дубай рафтам. Дубай Дубай. Рафтай? Баланд баланд беромадам, дам гирифтастам, болои домон мехеку тамошо кардастам, бар Дубай гунҷо дам гирифтастам. Дубайда? Дубайда, охи. Зур. Ман ҳам шага хоби зур дидам. Чӣ хоб дидӣ, чӣ хоб дидӣ? Аками шав хоб дидам, ки ай сари хестем, ҳами хонагиҳо я ош кардиян. Ва бачаҳош гуфти дам биёшка. Ош як ба як кардиян, ҳами ош як ба як, охи, чӣ хел ҳами як бирида гӯшта мегирӣ, 10 дона биринҷа, охи, чӣ хелай ҳами мехӯрӣ ку. Хӯрдем, шикамон сер шид. Хай, ҳами дига и хеле хоб кардам намешава, и хеле хоб кардам намешава, ҳами ба пушт задам, хоб кардам баъд. Баъд чӣ мара файрут накардӣ? Ҳамсоя дар ба дар будӣ. Э, рафтам хона, рафтам, файрут кардам, занат гуфт, ки Дубай рафтай. Эни.